сиёсати давлатӣ дар соҳаи маориф яке аз самтҳои афзалиятноки иҷтимоии ҷумҳурии тоҷикистон маҳсуб меёбад. Аз ин ҷост ки асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон соҳаи маорифро муҳимтарин масъалаи рӯзгор номида, ғамхӯрӣ ба ин соҳаи тақдирсозро ояндаи ба ояндаи миллат ва давлат маънӣ дод менамоянд. Воқеан маориф омили муҳимтарини наҷоти миллат ва таҳкими давлат буда, инкишофи соҳаи маориф ҳадафи стратегии сиёсати давлатии Тоҷикистон мебошад. Дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ назди Сароюсати маорифи шаҳри Душанбе ҷаласаи мушовараи Сароюсат баргузор гардид, ки зимни он фаъолият дар соли 2021 ҷамъбаст гардида, вазифаҳо барои соли 2022 мавриди баррасӣ қарор гирифтанд. Дар кори ҷаласа роҳбарият ва кормандони Сароюсати маорифи шаҳри Душанбе, мудирони шӯъбаҳои маорифи ноҳияҳои пойтахт ва омӯзгорони муассисаҳои таълимӣ ширкат варзиданд. қобили тазаккур аст, ки дар соли 2021 чун солҳои қаблӣ анъанаҳои хуби низоми таҳсилот аз қабили сохтмони биноҳои нави муассисаҳои таҳсилоти томактабӣ ва миёнаи умумӣ, мустаҳкам намудани баъзаи моддии техникии муассисаҳо, бо компютерҳои наву замонавӣ таъмин намудани муассисаҳои таълимӣ, харидории кабинетҳои фаннӣ, иштироки хонандагон дар олимпиадаҳои фаннии даври ҷумҳуриявӣ ва байналмилалӣ, озмунҳои гуногуни сатҳи ҷумҳурӣ, иштирок ва ғолиби озмун гардидани омӯзгорон ва мураббиёни пойтахт дар озмунҳои касбии сатҳи ҷумҳуриявӣ идома ёфтанд. қобили тазаккур аст, ки танҳо дар арафаи соли нави таҳсил барои 7760 хонанда ба маблағи 251 миллиону 686 ҳазор сомонӣ биноҳои таълимӣ сохта ба истифода дода шуданд. ин иқдом дар охири соли 2022 боз ҳам вусъат ёфта, бунёду сохтмон ва азнавсозии муассисаҳои таҳсилоти умумӣ дар 22 муассиса барои 19026 нафар хонанда дар Якбаст ва 11 адад муассисаи таҳсилоти томактабӣ барои 2134 ҷой идома доранд. айни замон шумораи тарбиятгирандагон 3739 нафарро ташкил медиҳад, ки аз ин 80% кӯдакон дар 92 кӯдакистонҳое, ки аз ҳисоби бюҷети мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе ва ноҳияҳои он маблағгузорӣ мешаванд, ба тарбия фаро гирифта шуданд. бояд гуфт, ки дар 46 адад кӯдакистонҳои хусусӣ 9,8% ва дар 12 адад муассисаҳои томактабӣ назди корхонаву муассисаҳо 8,7% ва 2,8% кӯдак дар гурӯҳи инкишофи кӯдакон дар назди муассисаҳои таълимӣ ба тарбияи аввалия фаро гирифта шуданд. Сароюсати маорифи шаҳри Душанбе барои рафъи ҳолатҳои коррупсионӣ ва пешгирии намудани ҷиноят оид ба фасод дар муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ ва муассисаҳои томактабӣ бо ҳамоҳангсозии раёсати агентии назорати давлатии молиявӣ ва мубориза бо коррупсияи ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Душанбе дар самти амалӣ намудани стратегияи муқовимат бо коррупсия дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои давраи то соли 2030 марҳилаи якум солҳои 2021-2025 дар шаҳри Душанбе барои соли 2022 чораҳои таъхирнопазир андешида, бо мудирони шӯъбаҳои маорифи ноҳияҳои пойтахт, мудирони муассисаҳои томактабӣ, мураббиён ва директорони муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ вохӯриҳо ташкил намуда, корҳои фаҳмондадиҳӣ гузаронида шуд. боиси зикр аст, ки бо мақсади рушди бонизоми соҳаи маориф соли 2021 аз бюҷети мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе ва ноҳияҳои он 628 миллиону 932 ҳазору 500 сомонӣ маблағ ҷудо гардид, ки рушди устувори соҳаро таъмин намуд. пеш аз ҳама музди меҳнати омӯзгорон, мураббиён ва кормандони соҳа пурра пардохт гардида, қарздории музди меҳнат мавҷуд нест. дар идома мулоқоти гурӯҳи кории мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе бо иштирокчиён ва кормандони соҳаи маорифи пойтахт баргузор гардид. иштирокдорон иброз доштанд, ки паёми пешвои миллат ба Маҷлиси олии мамлакат моро водор месозад, ки ба баланд бардоштани сатҳи фарҳанги сиёсӣ ва маърифати ҳуқуқи аҳолии мамлакат, хусусан ҷавонон, диққати махсус зоҳир намуда, онҳоро дар рӯҳияи ватандӯстӣ, худогоҳиву худшиносии миллӣ тарбия намоем. наврасону ҷавононро бояд ба анҷом додани ободкорию созандагӣ, ҳифзи дастовардҳои истиқлолият, таҳким бахшидани ваҳдати миллӣ омода созем. ҳар фарди соҳиби хиради Тоҷикистон бояд бо дарки баланди ватандорӣ дар атрофи пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҷамъ омада, баҳри пойдории сулҳу субот хизмат намояд. маҳз бо ғамхориву талошҳои пайвастаи президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар 30 соли истиқлолияти давлатӣ 3240 муассисаи нави таълимӣ барои 1 миллиону 400 ҳазор хонанда сохта ва истифода дода шуд. ҳоло шумораи умумии хонандагони муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумии кишвар ба 2 миллиону 200 ҳазор нафар расидааст.
дар замони соҳиб истиқлолӣ дар кишвар 173 муассисаи таълимии типи нав, литсей, гимназия, мактаби президентӣ, мактаби байналмилалӣ ва муассисаҳои таълимӣ барои хонандагони болоёбқад, инчунин 196 муассисаи таҳсилоти томактабӣ ва умумии хусусӣ бунёд гардида ба истифода дода шуданд. Дар ин муассисаҳо 150 000 нафар хонандагон ба таҳсил фаро гирифта шуданд. Дар зинаи таҳсилоти ибтидоӣ ва миёнаи касбӣ 39 муассисаи таълимии нав ва дар зинаи таҳсилоти олии касбӣ 28 муассиса бунёд гардид ва шумораи онҳо мутаносибан ба 144 ва 41 расонида шуд. соли хониши ҷорӣ шумораи шогирдони муассисаҳои таҳсилоти ибтидоӣ ва миёнаи касбӣ зиёда аз 120 000 нафар ва донишҷӯёни муассисаҳои таҳсилоти олии касбӣ 245 000 нафарро ташкил кард, ки шумораи шогирдони муассисаҳои таҳсилоти ибтидоӣ ва миёнаи касбӣ нисбат ба соли 1991 1,6 баробар ва донишҷӯён 3,5 баробар зиёд мебошад. иброз гардид, ки мардуми шарафманди тоҷик маҳз бо амалӣ намудани нуқтаҳои паёми навбатии пурмуҳтавои пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба камёбиҳои нав сазовор мегарданд ва дар соҳаҳои маорифу тандурустӣ, иқтисоду саноат ва илму фарҳанги мамлакат пешравиҳои назаррас рӯи кор меоянд. ҳамчунин ҷиҳати амалисозии ҳадафҳои созандаи ҳукумати ҷумҳурӣ, махсусан баҳри рушди саноати ватанӣ ва некуаҳволии мардум қадамҳои устувор гузошта мешаванд. аз ин лиҳоз моро зарур аст, ки дастуру супоришҳои пешвои миллатро сармашқи кори худ қарор дода, якдилона иқдом ба корҳои созанда намоем.